ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сумонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат сурат маълумотшо рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз шаҳри Душанбе ва заминҳои фурӯшӣ ва хонаҳои фурӯшӣ тайёр аст ки бо нархҳои 80-90 ҳам хеле нархҳои хонаҳо арзонам дорем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҳамон хонаҳои гуфтагишон ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. навор аз сар мекунем, марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан ба шумо як компанияро тавсия метиҳем ки грузоперевоз ки дӯстони азиз ки аз Москва ба Тоҷикистон бор мебурад. ай пеши бозори Садовод ва Люблино. территорияи Тоҷикистон тарафи Душанбе Камаз мебиёяд, Қурған яъне шаҳри Бохтар ва территорияи Ёвон Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар ноҳияҳоям мебарад. шумо инаша фақат фаҳмода тиен. агар шумо аз ҷои ҳамун коратон, аз ҷои хонатон, мисол аз территорияи Москва, Россия ҷойш ки набоша, даставкаш бепул аст, яъне ки худашон рафта ай ҳамуҷа ботонам мегиранд. то мисол ҳамин як ҷо ҷамъ шуданаш инаш бесплатни аст, фақат ҳамин Тоҷикистон оварданаш инаш, яъне ки нархаш бо маслиҳат бошад. ай рӯи кило ин хел ҳамаш бо маслиҳат. а даставка ки мисол бурора қабул мекунанд, ай ки ҷое ки набошен ваяш бесплатни аст. ина шуда 6 рақамҳо ҳастанд ки ҳамаи рақамҳошон кор мекунанд. 4 рақамҳои Россия аст, имо, вайбер, ватсап пайваст доранд ва 2 рақамҳош рақамҳои Тоҷикистон аст. компания акай Бахтиёр ва Баҳром камазошон бо кафолат бо мисол гарантикати оварда метиҳанд бе ягон монеа, бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳошон занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. кадоме ки агар мисол ягон материали стройка агар ай Россия ба Тоҷикистон рӯй кунад, инаш хеле скидка дорад. мисол ягон маҳсулотҳои агар сохтмонӣ шумо рӯй кунед, инашта мегӯяд хеле скидка мекунем, мегӯяд оварда мерасонем. шумо чизе ки рӯй накунем, дӯстони азиз, ҳамашон бо нархҳои арзон, яъне ки бо скидка. территорияи Тоҷикистон лободаш оварда метиҳанд. мисол рақамҳошон занг занен, бештар маълумотшо гирем. марҳамат, груза перевоз ки ай Москва то Тоҷикистон, ҳамаи гӯшаи Тоҷикистон. марҳамат, занг дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар райони Кӯйбеш мешавад, деҳаи Ғалаба. ҳамагӣ 20 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагии тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни, оғул, отдельно бадрон, обсвет ҳаст, кухни, баня алоҳида, як веранти дароз ва якта оғул, каҳдон, ҳамин хел чизо дорад. дарахтони мевадиҳанда, чойлуби ангури баланд ва чойлубаш оҳанӣ кардагӣ аст бадрон, гирди хона маҳкам, рӯи ҳавлӣ битон, обсвет аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ҳавлӣ кушод 20 сотиқ замин, 14 хона кардагӣ. ин суратҳои фақат берун шуда, суратҳои дарунша рӯй накарда, ки суратҳои берунуш даруни хонаҳо мегӯяд хайр ремонт дорад, барои зиндагитон 100% мешавад. нархи хонара бо рубл мондаган бадро ки бо рубл фурӯхта мешавад, яъне ки 2 миллион рубл гуфтага аст соҳибшон, бо конкретна одамони харидор боша арзон мешавад. соҳибшон дар Россия аст, яъне ки дар Тоҷикистон одаме аст ки мисол хонара нишод я қатитон савдо кунанд. нархи хона чӣ хеле гуфтам 2 миллион рубл аст, бо конкретна арзон мешавад. ин дар рақамҳои Россия шуда, дар Россия ин дар рақамҳошонам имо, ватсап пайваст ва ин рақамҳошонам кор мекунад. то дар рақамҳошон занг занед, хубтара ки қатъи соҳибаш гап занед, арзон мешавад. хоҳед агар дар ватсапшон нависед, марҳамат, дигар маълумотша гирен, савдо мешавад. дигим замини фурӯшӣ аст. дӯстон, замин бо хонааш аст ки қарор дорад дар шаҳри Норак, дар посёлка Энергетик гуфтагӣ аст, соҳибшон наздикии бозор. дар шаҳри Норак, кӯчаи посёлка Энергетик, наздикиҳои бозор. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хона кардагии временка дорад ва якта оғул, ошхона, баня дорад. мегӯяд соҳибшон гирди хона маҳкам аст, ҷои анҷомхона дорад, гирдаш полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда аз ҷиҳат ангур, анҷир, себ, ҳамин хел ҳар гуна дарахтони мевадиҳанда дорад. лаби роҳ дар мегӯяд ҷои беҳтарин аст ки мактаб, масҷид, магазин, медпункт
ва то пеш хона мега роҳи асфалт аст бозорам ҳамагӣ як 2-3 минут роҳ аст мега соҳибшон 1.5 ё 2 километр роҳ аст аз замин бо хона то бозора бе ниҳоят ҷойи хуб мегӯяд хона ҳамчун замин ё ки ҳамчун хона метавонед хариша бо нархи арзон чанд намуд дарахтони мебадиянда дорад обсвет главни обсвет бе пададид дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ба дрон боз арзон ва муомилаи хубам дорад ҳама ҳуҷҷатам 100% дар рақамҳо шуда дӯстони азиз дигар маълумотшам мегирем ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% рақамҳои тоҷикистон аст тисела кор мекунад аз замин рақамҳо гиред дигар маълумотшам дар ин рақамҳо шуда ватсап пайвазаро марамат занг занем мегзарем ба сеюм эълони имрӯза арендаи аполовко аст дӯстон ки бо даставкаш худашон мошин доранд ки оварда метиҳанд ҳамаи намуди аполовко аст ки ҳозир ҳамаша хонда метиҳем ҳам фанериш аст дӯстон ҳам монолит шити бетонӣ ҳам фанерӣ ҳам оҳаниш замокати маҳкам мешавад замок доранд дамкрат дорад унвалник бимиси зар леса ҳамаш барои сохтмонӣ аренда дода мешавад яъне барои домсозӣ барои хонаводу ошона се ошона барои ҳамаи намуди помешения ва хонаҳое ки инам хеле аполовко чизе ки дар навор дидестен худашон мошин доранд ба мошин оварда метиҳанд яъне ки аренда мешавад нархи мошинаш яъне оварданаш ва яш мисол ҳамун бензинпулиш раҳпулиш бо маслиҳат нашоти аполовко дӯстон аст ҳамаи намудаш инош бо маслиҳат мега аренда метиҳем любой гӯшаи тоҷикистон мега оварда метиҳем худашон мошин доранд яъне бо маслиҳат инамҷа рақамҳошон аст мегафон аст кор мекунад ҳар душон аст кор мекунад ба дрон ин аполовко ҳамин мисол чизои аренда дар шаҳри ваҳдат қарор дорад дар кадом гӯшаи тоҷикистон ки бошед оварда ба шумо метиҳанд чизе ки дар навор дар ҳамин суратҳо дидестед ҳамин аполовко ҳамашон ҳастай фанериш оҳаниш бетониш ва мисол бо замок доранд ки мисол маҳкам мешаванд мисол пайваст мешаванд ба дигаришон хайр намҷа хай худатон кадом метавонед фаҳмед бо дида бароед дар ҳамин рақамҳо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд аренда ҳамашон 100% марамат дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қорғонтепада қарор дорад аз бозори ҳоҷишариф мегӯяд то ҳамин хонара ҳамагӣ 5 километр роҳ аст яъне ки дар жд қарор дорад жд вокзал ҳамагӣ 3 сотик замин аст ки 4 дар хона кардага ба дрон ки 2 дар хонаш фунда мерехтагӣ аст ва 2 дари хонаш коробка ҳаст гирди хона маҳкам обсвет ҳаст лаби роҳи калонда наздик аст одамо мега дар наздикиш зиндагӣ доранд мактаб мағоза ҳамин хелчо дурӣ бад нест шаҳри бохта наздики ҳоҷишариф яъне жд вокзал ҳамагӣ мегӯяд бо нархи 100 000 сомонӣ ба дрон бо арзонтарам мешавад ин ҳамин рақамҳои билайшон аст кор мекунад аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша мегирем боз як ҳамаз дигар санг шебенам хеле чизо дорад срочно мегӯяд сум дар кора марамат дӯстони азиз маълумотҳои бештарша гирен агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшии замин квартира мошин бошад барои фурӯхтан марамат сурат маълумотшо гирем фурӯшта мегузорем панҷум квартираи фурӯшӣ аст ба дрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар ноҳияи сино гуфтага аст соҳибшон политехнику пеши заводи кока-кола ба дрон райони сино политехнику пеши заводи кока-кола дохонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад 45 квадрати метр доми 4 ошина дом аст ки дар сеюмаш қарор дорад боб свет тамбин аст ошхона барния кухни термис дорад лаби роҳ да мега соҳибшон ба дрон яъне ки ҳамаи намуд мега маршрут автобус троллейбус мегзара мега пеши домкатӣ бе ниҳоят мега ҷои хуб аст мега соҳибшон пеши заводи кока-кола мегад яъне кока-колаи шахсиям хеле завод дар пеши ҳамин қарор дорад ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ мега нархи квартира аст бо арзонтара мешавад 260 000 сомонӣ ба кадоми шумо гарам хел квартира ки лозим аст дар рақамҳошон навистага аст мегафон як бор дигар боз занг занед қатъи соҳибаш гап занед чанд қад ки худатон арзон када метавонед қатъион муомила кунед ба шумо яъне када саводо када метиҳам хоб дӯстон аз шумо хоҳиш дорем лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз доред падисаш кунед
шумо дам агар ҳам хари рекламаҳо бошад албатта роҳи фурӯштам мегузорем ё ки агар хонахар бошед дар комментар нависед мо гуфтагиҳои шуморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда навор карда пешкаштон мекунем. Навора то охираш тамошо кунем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамъияти Уртабоз гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Фархор мавзеи Уртабоз гуфтагӣ аст. соҳибшон ҳамихел маълумотро навистиам. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр, якта ошхона баня, кохӯни даруни хонаҳо ремонт дорад, средняй барои зиндагӣ мешавад. об свет шамаса ноҳияи Фархор мавзеи Уртабоз гуфтагӣ аст. соҳибшон дуруни хона мегӯяд ҳолати хуб дар қарор даромада зиндагӣ карда мешавад. дастфарӯшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ баҳдрон боз арзонтара мешавад. ина будам баҳдрони ва дӯстоне ки аз территорияи Фархор ҳамхали хонаҳои арзон суроғ карда буданд. ина ба шумо вариантҳои бениҳоят хуб астанд. ина хоната занг занед амир арзон карда гиред. рақамошо мегафон 100 000 сомонӣ. шумо дам агар ҳамхали хонаҳои арзон бошад роҳи кунед фурӯшда мегузорем. дар имзои навор ҳамха хонаи фурӯши дӯстони азиз пешкаш шумо кардем то видеои оянда.